Салом алейкум ба тамоми подписчико ҳама каса созен. Уже ба фикрам ки в курсиен, прямой эфир даш хеле гап задем. Конкурс сар доданем дар охири сол мехоҳем ягон подписчикмон соҳиби Плестешен 4 шава ёки соҳиби телефони Redmi Note 8 Pro шава. Охири сол да. Ҳастай ку ҳамхали патсане ки орзу аваз дора хай соҳиби ягон телефон надошта боша мехоҳад соҳиби телефон шава. Плестешен 4 зурш намераса хариданда. Мехоҳад Плестешен 4 харада хона бишинаву PS бозӣ кунам хастай. Барои ҳамин ма фикр кардам ва хостум 300 нафари доброволец. 300 нафаре ки реально жалка нестаиша 500 рубл да як купон гира ному насаб шамада гавзана рақами дилхоҳша интихоб кана а як то 300 купоно тайёран. Ва шумо танҳо барои ҳамин конкурс иштирок кардан дар канал танҳо подписатсия мекунен, колокольчика меҷиқин ва ҳамун функсия якмаш все, яъне ай тамоми навигариҳои мо бояд шумо бохабар бошед. Ҳамонро меҷиқин дар комментария розигии худтона баён мекунен то ки ман розиам, ному насабам ва рақами дилхоҳам. Ва мо дар видеои оянда насиб карда боша убедитсия кунем ки реально 300 нафар уже тайёр аст, 300 нафар хоҳишмандан ки ҳамин конкурс ама гузаронам ва орзу ҳавас ягон бачаи тоҷика амалӣ гардонем дар охири сол. Чӣ хеле шумо данем хали условия. Дар видеои оянда ман насиб картара қоидавӣ мемонам. Ҳозир дар бораи карта ма гап задани нестам. Ҳозир просто условияша уже фаҳмондам тона ба фикрам фаҳмидем. Боз як бор дига фаҳмонданем ки бачаҳо 3 Плестешен 4, 3 телефони Redmi Note 8 Pro бо ёрии ин ҳами 300 нафар мо ин ҳами конкурса мегзаронем ва 6 нафари шисливчик дар охири сол шояд орзу ҳавас кардагия ку телефончаи нав ва ё Плестешен 4. ана ки шумо да интересна ки дар охир чӣ мешава вақте ҳамаи ҳамиро мо ҷанбастӣ кардем ё генератор случайных чисел кати мо ҳами победителёра мебурорем ё ки барабанда ҳамун 300 купона тов метем як таша мегиран ному насаби касе буромад ҳамун рақам кати мисол условияи шумо кати мо гап мезанем ё аввал да 3 Плестешена разыграт мекунем баъд 3 телефона ё ки хоҳе я Плестешен я телефон я Плестешен я телефон и ягон хе сохта шудагӣ нест бачаҳо ягон бародари ма ё рафиқи ма ягон дӯсти ма дар ин конкурс ма раҳ наметем бозӣ намекунам так што и танҳо барои подписчикои канали май. Агар фаҳмида бошен ман шуморо бачаҳо интизорум 300 нафара ва бояд то охири сола ҳамин чотка гузара. ҳай мебинем тонаку дар комментария ман бо фикра андешаҳотона интизорум. Вайберам да нависем бачаҳо 972 видеои навбатиро интизор шавем. 300 нафара ҷамъ кардем. Уже масъалаи купону масъалаи карта гап мезанем. Дар панои Аллоҳ бошем.